салом алейкум дӯстон ва он нафароре ки канали моро тамошо мекунед. Мо ба шумо ваъда карда будем хӯроки Uncle Ben's аз Германия ки подписчики фаъоли мо Барно Бобоева ба мо фиристодааст. Барои Uncle Ben's чӣ лозим аст? Гӯшти мурғ, як дона болгарӣ, 3 дона картошка ва пиёз ва ҳамчунин сливки, яъне қаймоқе ки мефурӯшанд ва боз хамири тайёре ки слоёни хамир мефурӯшанд. Нигоҳ кунед, мо аввал пиёзро бирён мекунем дар камакак равған. Ин хӯрок хеле хӯроки бомазза аст ва тарзи карданашам осон мебошад. Сипас мурғи реза кардаамонро намак зада, мурч, шумо метавонед зира, специое ки ба дили худатон мувофиқ аст омехта карда мепазед. Яъне гӯшти мурғро ва нигоҳ кунед сливки мерезед аз болояш, қаймоқе ки мефурӯшанд магазинода. хоҳед намеандозед, вале ин хеле бомаззатар мешавад. Акнун ин слоёни тестара бинед, шумо худатон гирд мебуред. Шумо метавонед ки худатон аз об, намак, тухм хамир кунед. Инаш бомаззатар аст. Акнун дар ин хамире ки гирд буридед мисли манту, ана ҳамин гӯшти мурғе ки шумо тайёр кардед, ан ҳамина мечинед. Нигоҳ кунед, мисли гулкарам менамояд, вале ин гулкарам нест, ин гӯшти мурғ аст. Аз болояш панирро аз тёрка гузаронда дар болояш ана ҳамин тарз ороиш медиҳеду мерезед. Нигоҳ кунед, яъне ки Uncle Ben's-и олмонӣ. Акнун дар 200 градус дараҷа дар духовка мепазем. Uncle Ben's-и мо аз Германия тайёр шуд. Бо мо бошед. Подписатсаро фаромӯш накунед.